Теодор ба рӯи фарш об рехт. Аҷиб аст ки об дар замини ҳамвор ба ду тараф равона мешуд. Сипас бо ҷадвали секунҷия деволро чен кард. Маълум шуд ки девол каҷ шудааст. Ин хеле аҷиб буд. ӯ дарозаи хонаро чен кард, баъдан дарозаи берунро. Вай аз натиҷааш ба ҳайрат афтод. Беруни хона 2 метр аз дарун васеътар буд. Духтараш Эла гуфт ки хунук хӯрдааст. аз ин рӯ вай ба хона барои курткааш рафт. Вай ба духтараш ҳангоми аз ҳуҷра баромадан нигоҳ мекард, аммо дар як лаҳза духтарашро дар берун надид. Теодор ҳеҷ чизро нафаҳмида монд. ӯ ба ҳуҷра баргашт ва курткаи духтарашро дар фарш ёфт. ин бори аввал нест ки дар ин хона ҳодисаҳои аҷиб рух медиҳанд. рӯзи аввале ки ба ин ҷо омаданд, Эла бо сояи худ бозӣ мекард. дар девор сояи марде пайдо шуд ки вайро тарсонд. дар ҳамин вақт Теодор омад. Эла дар ин бора ба падараш гуфт, аммо падараш аҳамият надода чароғро хомӯш карду рафт. Эла сарашро гардонда нигоҳ кард, аммо дигар чизе набуд. духтар каме тарсид ва дар таги курпа пинҳон шуд. дар ҳамин вақт соя боз пайдо шуд. дар соати 22:30 дақиқаи бегоҳӣ Теодор баромад ва чароғро хомӯш кард. вақте ки ӯ баргашт, занаш аллакай хоб буд. ӯ гумон мекард ки танҳо якчанд дақиқа берун баромадааст, вале вай намедонист ки 5 соат дар берун мондааст. вақте ки ӯ аз хоб бедор шуд, қариб нисфирӯзӣ шуда буд. бо мошин рафт ба мағоза барои харидани чизҳо. пеш аз рафтан соҳибхона аз ӯ пурсид, чизҳои аҷибе рӯй доданд? Инро гуфт ва ба ӯ ҷадвали секунҷа дод. андозагирӣ дар хона. Теодор каме хавотир буд. бегоҳӣ вақте ки рӯзномаашро кушод, ӯ дид ки навиштаҷоти аҷибе гузошта шудааст. ӯ рӯяшро гардонд, аммо чизеро надид. аммо вақте ки ба ақиб баргашт, воқеаи даҳшатангезе рӯй дод. бозгашту дарҳои байни полкаҳоро дид. ӯ наздиктар омад. дарро кушода зинапояи тангу чароғро дид. Теодор оста-оста ба поин фаромад. дар поён сояе аз пасаш гузар кард. баъдан ба калидор рафт ва суратҳои зиёдеро дид. инҳо аксҳои оилаи ӯ буд. Теодор хеле тарсид. дар ин лаҳза бозичаи духтарашро пайдо кард. боз ба қафо гашта пойҳои духтарашро дид. Теодор дарҳол давид, аммо духтараш аллакай мурда буд. ба чашмонаш бовар намекард. ӯ фикр кард ки ин аниқ хоб аст. вай худро задан гирифт. шишаро шикаст, дасташро бурид, аммо ин барои бедор шуданаш кӯмак накард. вай ба шиша нигоҳ кард ва шишаро ба гарданаш зад. дар охир аз хоб бедор шуд. вай чуқур нафас мекашид, ба монанде ки нафасгир шуда бошад. баъдан занашро ба назди шикаф овард. даре ки дар хобаш дида буд. вақте ки рӯзномаро кушод, он навиштаҷоте ки гуфта мешуд ӯ бояд ин ҷойро зуд тарк кунад, боқӣ монда буд. ӯ саҳифаро варақ зад ва навиштаҷотҳои бисёреро дид. ҳамааш хоб набудааст. вай фавран ба занаш навишт. занаш ки дар назди духтараш бозӣ мекард, телефонашро баровард. аммо дар паҳлӯяш садои ларзише шунид. ин телефони зани ӯ буд. вай хеле ҳайрон шуд, аммо баъдан маълум шуд ки зани ӯ 2 телефон доштааст ва ба ӯ нагуфтааст. Теодор ба ғазаб омад ва ба назди занаш рафт. занаш ӯро девона гуфт ва Теодор бо ҳамсараш ҷанг кард. баъдан занаш ба ғазаб омада ба мошин савор шуда рафт. баъде ки занаш аз ин ҷо рафт, боз ҳодисаҳои аҷибе рӯй доданд. обе ки дар замин рехт, ба 2 қисм тақсим шуд. баъдан маълум кард ки девори хона каҷ шудааст. ӯ дарозаи хонаро чен карда маълум кард ки даруни он аз берун 2 метр кӯтоҳтар аст. духтараш яъне Эла барои куртка рафт, аммо вақте ки аз дар баромад, вай ғайб зад. тамоми хонаро кофтукоб кард, вале наёфт ва дар дили ӯ воҳимае пайдо шуд. духтараш аз дар баромад, аммо дар тарафи дигар пайдо нашуд. вай ба калидори торик даромадааст. духтарак роҳ мерафту роҳ мерафт. як дар кушода шуд. духтарак кунҷковона ба дарун даромад. дар фавран баста шуд. Теодор дар тамоми хона духтарашро ҷустуҷӯ мекард. вай ҳам як даре пайдо кард. ӯ онро кушод ва он хона истиқоматӣ буд. чӣ гуна сафсата. вай фавран берун баромада тамоми хонаро давр зад, аммо ин дафъа хонаи ӯ ба дигар хона табдил ёфт. Теодор дар воҳима буд. вай дарро бо курсӣ маҳкам кард. хело тарсид. ин дафъа ҳуҷра ба як долони дароз табдил ёфт. вай як дарро кушод ва дар утоқи китобҳо қарор гирифт. даре ки дар байни ҷавон буд, боз пайдо шуд. дарунро торикӣ фаро гирифт. вай чароғро даргиронд. ин долоне буд ки духтараш аз он мегузашт. вақте ки ӯ нигоҳ мекард, дарро аз пасаш бастанд. дар ин лаҳза духтараш дар утоқ ҳамомеро пайдо кард. ба назар мерасид ки дар вана одаме буд. духтар хеле метарсид. шумо хубед? ногаҳон дасте пайдо шуд. Теодор гирияи сӯзони духтарашро шунид. зудтар ҳар дарро кушодан гирифт то духтарашро пайдо кунад. баъдтар дари қулфзадаеро ёфт. ӯ бо тамоми қувва дарро лағат зад, аммо ин кӯмак накард. ӯ бо тамоми қувва лағат задан гирифт ва дарро кушод ва духтарашро дар болои зинапоя ёфт. пас аз рух додани ҳама ин ҳодисаҳо, Теодор тасмим гирифт ки духтарашро аз ин хона барад. аммо занаш мошини ӯро гирифта буд. ба занаш занг зад, аммо вай телефонашро ҷавоб надод. ӯ ноилоҷ шуд ва ҳама чизҳояшро ҷамъ кард. барои рафтан тайёр шуд. духтарак ҳангоми аз хона рафтан ба хона нигоҳ кард ва дар хона мардеро дид. духтараш ба Теодор инро гуфт.
ӯ ҳам ба он тараф нигоҳ кард. дар ҳақиқат дар хона шахсе буд ки ба онҳо нигоҳ мекард. Теодор духтарашро ба оғӯш гирифта давид. Ҳамин тавр онҳо давида рафтанд. баъди гузашти чандин вақтҳо дар дур нуреро диданд. Теодор ба боло нигоҳ кард, аммо чизе ки дар пеши назараш буд ӯро хело тарсонд. дар рӯ ба рӯи онҳо боз ҳам хонаи худашон пайдо шуд. берун хело хунук буд. агар онҳо роҳ гаштанро идома медоданд, аз хунукӣ мемурданд. Теодор тасмим гирифт ки шаб дар ин ҷо бимонад ва пагоҳ аз ин ҷо равад. вақте ӯ хоб буд, равшание ӯро бедор кард. ӯ фикр кард ки дар ҳамон касе пинҳон шудааст, аммо вақте ки ӯ тафтиш кард, касе набуд. дар ҳамин вақт боз дар баста шуд. вай дарҳол ба берун давид, лекин пеши чашмаш торик буд. баъд ӯ ванаеро дид. теодор мехост ки тафтиш кунад. ногаҳон марде ҳамла карда ӯро ба замин афтонд. теодор муқобилият кард. он шахс ғайб зад. теодор он қадар фикр накард ва давида духтарашро ҷустуҷӯ кард. ба зинапояҳои танг давида баромад. ба калидор давид. дар девор акси ӯ бо духтараш кашол буд. дар сараш фикрҳои даҳшатноке пайдо шуд. вай зуд ба берун давид. дар берун як манзараи даҳшатангезеро дид. оё ин дирӯз нест? вақте ки ӯ ба берун барои хӯрока рафт, дар рӯзномааш якду хат навист. вақте ки ӯ рафт, дид ки ӯ ва занаш чӣ гуна рӯзи аввал ба ин ҷо омаданд. ӯ бо овози баланд дод зад, аммо онҳо ӯро нашуниданд. дар ҳамин вақт ба ӯ занг заданд. аз ҷои номаълум ба ӯ гуфтанд, аз фикри тарк кардани ин ҷо даст каш. теодор хело тарсид. вақте ки ӯ ба боло ҳаракат мекард, зинапоя ба поён мерафт. вақту соат дигаргун шуд. соаташ низ тоб мехӯрд. ӯ мехост ба боло равад, аммо дар поён қарор мегирифт. ба хотири духтараш аз ин кораш даст накашид. баъди чанде ӯ ба ошёнаи дуюм баромад. ногаҳон рӯшноӣ зад ва ҳуҷра торик шуд. дар рӯ ба рӯи ӯ мӯйсафеде буд. вай оҳиста оҳиста сар бардошт. ин пирамард худи ӯ буд. теодор ба таҳшат афтод. чӣ ҷаҳаннам аст? мӯйсафед ба ӯ танҳо як чиз гуфт ва дигар чизе нагуфт. ту худат медонӣ ки чӣ кор кардан лозим аст. баъд аз ин нопадид шуд. баъд духтараш омад. теодор зуд духтарашро ба оғӯш гирифт ва акнун ӯ худ сабабашро фаҳмид. баъд аз ин ҷо баромадан ба занаш занг зад. вай духтарашро дар мошин савор кард, аммо худаш дар ин ҷо танҳо монданро ихтиёр кард. ҳамсараш хост бо ӯ бимонад, аммо гуфт, ман ӯро куштам. маълум мешавад ки ӯ қаблан зани дигар доштааст. вай дорӯи хоб нӯшида дар вана хоб кардааст. вай метавонист он гоҳ ӯро аз об барорад, аммо ин корро накардааст ва марги ӯро тамошо кардааст ва бо зани ҳозирааш хонадор шуда соҳиби як духтар шудааст. аз ҳамон вақт ин ҷониби ин ҳодисаро вай фаромӯш карда натавонистааст. то ба ин хона омаданам ӯ мисли як ҳуҷра дар дил буд. ӯро то абад маҳкам мекунам. қиссаи мо дар ҳамин ҷа ба охир мерасад ва агар ба шумо заррае писанд омада бошад, дар канал подписатсия кунед ва дар видео лайк монед. агар хоҳед ки ҳам хеле қиссаҳоро боз видео карда партоем, ҳатман дар комментария нависен. ҳама фикрҳои шуморо ба назар мегирем. хайр дар паноҳи Аллоҳ бошед.